ҳамдиёрони азиз, бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавируси COVID-19 риояи талабот ва қоидаҳои зерин ҳатмӣ мебошанд. Ба марказҳои савдо ва ошхонаву тарабхонаҳо бениқоби муҳофизатии тиббӣ даромадан манъ аст. пеш аз воридгардӣ дастонатонро ҳатман бо маҳлулҳои безараркунанда тоза намуда, пойафзолатонро дар саддиҳои безараргардонии бо маҳлули гипохлорид намно карда шуда безарар гардонед. дониста бошед, ки танҳо бо ҳарорати мӯътадил ворид гардидан иҷозат дода мешавад. масъулин вазифадоранд, ки пеш аз воридгардӣ ҳарорати шуморо санҷанд. дар дохил масофаи 1.5-2 метрро аз дигар мизоҷон нигоҳ дошта, фосилаи иҷтимоиро риоя намоед. дар гирди мизи таомхӯрӣ низ дар фосилаи муқаррар гардида нишаста, мутмаин бошед, ки масофаи байни шумо ва дигар мизоҷон риоя гардидааст. пеш ва пас аз тановули таом бо риояи қоидаҳои гигиенӣ дастонатонро бо истифодаи собун ё маҳлулҳои безараркунанда безарар гардонед. дар хотир дошта бошед, ки пешгирии паҳншавии сирояти коронавируси COVID-19 аз қатъият ва масъулияти ҳар яки мо вобастагӣ дорад. ҳадафи мо солимии шумост. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.